Салом алейкум, бародарои азиз. Кӯҳи Нур, ғори Нур, ҳамон ғоре ки пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу ва алайҳи васалам тӯли 3 шабону рӯз дар ин боло дар даруни ғор ба ҷо шидагай. Ростига мо ҳам бори аввалай буромадестем. Ҳана ман хостам ки барои шумо ҳам ман тамошо кунам, ҳам шумо бибинед. Мерем иншоалло. Фақат ман дар дастам иқа оби замзам дорум. Инҷа бисёр бачаҳо эҳтиёт кунанд, ки мақсад иҷада маймунай, сеткотонро медиза, пулмулотонро медиза, эҳтиёт кунед. Ин занакора сеткошонро дизидиян маймуно, паспорт маспорто пулмулошон рафтиам, паспорт маспортора ҳар ҷо ёфтиам, пулоро наёфтиан. Мақсад ки бо иҷада одамое ҳастай, ки пулмулора мумкин ки айдаси маймуно мегиранд, одамо мегиранд. Таиш қадим ки эҳтиёт кунед, вақте ки ҳамин кӯҳ меоен, сумкаотонро ба ҷо кунед, ки сумка наёрен. Умуман мебуроем, бачаҳо, бо чизе шид ман шумода нишон медам. Барои азиз, соли пеш нахе ҷар будагиай, ҳози мақсад вай кардагиан, хушруш кардагиан 100%. Ина нахера хушру кардагиан, то болоро мери шоно ки то арамтори кӯҳа мерем. Инам рӯи ман қибда монда. Бори дига ҳама рӯза зани пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам, модари азизамон, ҳар рӯза як бор барои пайғамбармон анами кӯҳда, анам рости Каъба авқот меоварда, ҳар рӯза як бор. Ина ҳозир раҳаби ободиро бикардагиам, хушрӯ фасон кардагиан, ира мо ба азоб мебуроем. Ёш бошӣ, чӣ гап набуда. Иншолло ки мара ҳанис кардам байни 7 минут да. Иншолло ки ёш бошӣ, дарҳо мебуромадаи. Асад мусофир бошӣ, кампир боша, камтар душвортарака. Раҳ хушрӯ кардагиам. فوق ولا تحت؟ اطلع يا ابني. Are you from? Bangladesh? You from? ايش from؟ بنغلاديش؟ انا جنا занакҳоам ҳастанд, ҳардакҳоам ҳастанд. Як баландиша буромадем. Рости гап, бисмиллоҳи раҳмону раҳим. Ин тарафам шаҳр буда. Ин тарафшам шаҳр буда. Як баландиша буромадем, баландиш монд. Иншолло ки ишда мебуроем, ишда мебуроем иншолло. Ида амрои ма қафода монд. Ғолиб қати маъруф ақибда монд. Мондан ақибда. Иншолло ки омадем қариб. Гуфтам ки ёш бошӣ, чӣ гап набуда. Чанд минут чида ка буромадан мона? На 13 минут. Иншолло ки ҳам як минут пас мона болоакш мерасем. Ку куҷода боша ака ғор? То инҷа ҳамаро хондагӣ я китобшо. Ҳамин Хоҷа Мирзо Турдил ҳами гӯш кардан меда. Гуфтага, а? چه خیلی 10 یاری بیشتی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اومدیم. مغرب. آدمای مغرب بودیم. سلام علیکم. برادرای عزیز قریب اومدیم غارده. من فکرم که لا اله الا الله محمد رسول الله. اینا انشالله که بالاتر کنه هنموجا. Azambilə дар дарни одам шудаги бидаи. Дар сӯи шудаги намебиниш дига. Алҳамдулиллоҳ. Сурат гирифта истиану. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Кафтаро додон? иншаллоҳ ки ғорда наздик шудем иншаллоҳ. инҷа чӣ боша? ранги масҷид дорем а? اینم شهر، شهر مکه. چه پدی میبوده که کوی خود من خمی گردم پسته چینی دو خیلی کم تر گیجا که تیز بعد راه گشتیم کوهی باز بینتر. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله. نه آمدیم طوری همون که که پیغمبرمون در غار بجا شده. انشالله که میمون هم اینجا بود، یعنی اینه برادرها اینه میمون بی اینه بی او میمون چاکو خطی هنه بچه چاکوش خطی. ما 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 میمون چا میمون چا نه برادر میمون چاکو رو ما ما میمون نمیجام باشه. این راستی گپ اومدیم همون جایی که پیغمبرمون سه روز جدا شده یکیم عرق کردیم. جای خوب از با شما نشان میدم. هم میمونو میدیزن مقصد کم گفتم کم که ندیدی. انا بسم الله الرحمن الرحیم. این جای نماز خوندنش اینجا در رکعت نماز میخونی. بسم الله الرحمن الرحیم. اینا Ҳама маймуна. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ана ҳами ғор, ғоре ки шумо мебинед, ина анами ғорда пайғамбармон маймун қапид. Маймун, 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 маймун дар румолаш кашол шид. О, ас дора бечори гудак. Маймун дар румолаш. Анами ғорда пайғамбармон намоз хонда. Аз боло мерам, шумода нишон медиҳам. Пури пури маймуна. Я Аллоҳи бузург, ина рӯ пару. Ина, дӯстони азиз, ина мерем тарафи ғор. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим, бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Инҷода маймуно ҳам бо. Маймуно диққат, эҳтиёт накунӣ, медиздан аз ҳамдига, дар ҳақиқат хез мекунем. Маймун чакани бош. Ана маймуни калон. Ҳам 20 минута раҳ буда, бародарои азиз, то ҳам тори ҳиёларо 20 минута иншолло ки мебурои. Ҳами бача ёш боша, хай, камакак одами пирта мумкин камтар вазмин боша. Бача ёшам 20 минут раҳ буда. Инҷа дар ғор медуроим. А ин то боло қати рафтан ки дарун қати ҳамита. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ина, бародарои азиз, ина, бародарои азиз, ғоре ки пайғамбармон дуромуда. Инами сангора қапидага, ина кроссовки акаса ёфту мебарам, метумаш. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. دقيقة حجي، دقيقة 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 مكاني. Биё, биё, ина истодум, ина, ина, биё. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. هناك الطريق، يلا خوش، يلا. ما حد، ماكو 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 حجي، تعال، ماكو ماكو. بطلة والله بطلة، روحي. بسم الله. بس خل هذول الزلم يعبرون. okay، دقيقة. هذا راحتك. لا بعد ماني يبغى. يلا روح حجي، روح روح زوجها تروح. يلا يلا يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يساعدك. هاي كاكا. بسم الله الرحمن الرحيم. كويس شميوي. شكرا شكرا. نه پیغمبرمون در امین غورو. پیغمبرمون در امین غور намоз хондага. Ин зида бародарон намоз хондистиян. Мо иншолло дар ракат намоз мехонем. Анами ғоре ки бори аввал оят иқра анами ғорда пайдо шудага. Иқра яъне бихон, бихон. Ин ҳами ғор. Анами ғорда пайғамбармо намоз хондем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ҳаминҷода мо ишона ки дар ракат намоз мехонем. Дӯстони азиз, ғоре ки аввалин пайғамбар мо фаҳмид ки дар ҳамҷа пайғамбарай, ҳамин ғоре ки аввал оятҳои Қуръон нозил шид, сураи Иқра. Дар ҳамҷам пишак ҳам ҳасте. بخون، ما خونم من سرش داد. Та мефрои намиҷай. نه، جای شیطان از سنگ بزنی کو. خدا. جبل نور شبیه هیرا پری میمون ایره بی جبل نور این هیرا ای تاقا جبل نور این هیرا بس دعاء وزيارة صلي هناك الصلاة. میمون رو بینه پری میمون اینجا ایره بی خداوند بزرگ در نام جانم هزاران مرتبه انا میگوره که پیغمبر ما نماز خوند. این مکان من همون مکانی هست که پیغمبر ما در انمی شهر کلان مقصد غم میدادن، نمیموندن که خوش رو عبادت کنن. انمی غار جای عبادتش بود. پیغمبر من هممون رو دوست میداشت، فقط امتی امتی میگفت. برای چی ما را دوست نداریم؟ من جایی که پیغمبرمون دستاش رسیدگه، پیغمبرمون همجا در گشت گذار کرده، همینجا در نماز خوندگه، همینجا در آیه اقرا پیدا شده، کتاب قرآن بگیم همینجا پیدا شده. جایی هست که جایی که فقط باید نغز ببینیم و دوست بداریم. و بیاین بیاین اومدم بگیره. بدرای بدرای نکم تو نمیخوانجی بفکرم ایخه بیو. خزینه باشید. خداوند نگهبان عمل باشه.